салом алейкум, ҳама каса хубин тинҷи. Мо дар гӯштим. Имрӯз 22 март. Деҳаи Навобод. Марама башо. Ҷамоати Навбаҳор. райони куҷоро нигоҳ мекунад? Кушониёна нигоҳ, бохтара нигоҳ мекунад. Ана ҳоз шумо фақат лайк амои оʻза гӯштини қизиқша ма мемонад шуда. Бути урсо пагнале. Алло. Astagfirullah. Эна бародаро каси правагира марама номеро телефони ма 89128 зам занед ватсапда просто бунайсен ки права экскаваторчики дар кор тамом. Ма шуморо права экскаваторча ёрдамтон метавонам. Пула дар каса мера меспорӣ. Ин хеле бародаро. Алло! Камераға. Алло, гавне брашка. Молодец. Боз ман шуда видео мемонам, бачаҳо рафтан права гирифтан, экзамен спордан, манама тамошо кунам. Салом алейкум акайзор. Ина мактаб буд. Тамомш кардем. Споридем экзаменура. Насиб кара боша хона раке. Ина бачако. Ҳамма сатҳоист. Гам нест. Майла давай дар паноҳи худо. Ishqilib topshirdingiz. Aka, Dardul aka, Dadajon chi megӯying? Ro'xtan. Ина марҳамат. Боз ман шуда видео мемонам, бачаҳо рафтан права гирифтан, экзамен спордан, манама тамошо кунам. Kam tarzgah? Hayvan. 70-80 foiz. Ne mamurdin zada bu anam ka. Halol میشه آرام اما. زور بو میزنم.
Harun Bey, Harun Bey.